салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. Дар навори имрӯзаи мо хуб ин кухни истеҳсоли Полшаи Сабират Тоҷикистон аст. Ана размериш 2.6, размериш 1.80 мешавад ка мақсад светош фарқ мекунад. Размериш ҳамин размера, нархш ҳам ҳамин. Ин посуда мойка меган. Тинкаш камтар разница дора, мақсад нержавики тозаи тинкаш. Глянцевый мега чики мега. Ана ки бо аста инҷа прихушка аст. Поёниш мақсад шкафча дора барои попшимонӣ. Инҷаш барои либосора кашол кардан. Ирадам пеши дарда мемонӣ прихушка. Кухни гарнитури созай мақсад хушруа аҷоиботай мақсад дарошам ина гирдвана оҳан задагия мақсад обподам зашита мешава. Астай тройка ая. Тройка дорем. Мақсад состояниш созай мачалкоша мачалкои хушруан. Ҳастай стенка. Стенка барои та тараф шифонерай. ҷои либосмонӣ байн стенка барои чойнак пиёламонӣ одара мақсад созай шкаф дарунш калонай кашкашак 4 та кашкашак дора. Ҳастай бо инҷа бо ам истеҳсоли Полша дорем мақсад ёш кӯнан ёш истифода бурдагия. Зиратон номератон акам. Хуб, номераи 911 43 70 ҳастай. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментаре нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Салом алейкум ака. Гарнитуро, кухни гарнитуро. Размериш чандаи, нархош чандаи? Размериш 1.80 мешавад ка нархиш 2000 сомонӣ мешавад. Наван ё. Просто на бозор да фотоси наван. О, ё наван. метонем тамошо кунем бояд пеш бинед мақсад. Ишам ҳамин размерай мақсад светош фарқ мекунад. Размериш ҳамин размерай, нархш ҳам ҳамин аст. Ой ишам ҳам хеле. Ишам ҳамин хеле. Глянцевый мега чики мега. Ишам хеле. Ярш глянцевый. Ин посуда мойка меган. Ё нархшон 300 сомонӣ аст. Метонам биям бо ай пеш бинам. Истифода барам. Ямо ишкаф барои посудамонӣ аст 250 сомон метинем. Сирх 350 сомон. Ҳамаш тайёр, ҳамаш ҳаст, стител, ҳамаш комплект. Комплект 350 сомон. Уш 400 сомон тинкаш камтар разница дора, мақсад нержавики тозаи тинкаш хубтар айда нисбати иш бо. Иш 350 сом мешавад. Ишам ҳамон чизае. Ишам 350 сомон. Иёрам гуфтем ёшам ҳамаш як размер, як нарх, як чиз ҳастанд. Ана ки бо аста инҷа прихушка аст. О, и прихушка. И 450 сом бо арзониш мекунем мақсад қати клиент бо муомила мекунем, савдо мекунем. 450 бо савдош мекунем. Хай харидор боша бо савдош мекунем. Хоб ина ҳастай бо иш мақсад тахтаги дистбегиш ҳастай. Ина поёниш мақсад шкафча дора барои попшимонӣ. Ина иҷаш барои либосора кашол кардан. Ирадам пеши дарда мемонӣ прихушка. Мақсад созай, состояниш созай. Тоза хушруай. Ира 400 сомон мегем бо ягон сумакча арзон мекунем. Ира чандаси? Ира 450. Айда хизмат я? Ин мақсад камтар замонавӣ айда. Ами кухни гарнитур? Кухни гарнитури созай мақсад хушруа аҷоиботай мақсад дарошам ина гирдвана оҳан задагия мақсад обподам зашита мешава. И размериш хуб 2.20. Размериш 2.20. Сангай мақсад сталесницаш сангай. Чи дора? О, насос ай. Дастакош. Спакош насос. Мақсад ҳастай мойкаш ҳам қатиш ҳастай. Мойкаш таш дамондагӣ аст. О та мойка дора. Мойкаш ҳамаш ҳастай. Сместител ҳамаш комплект. Метонам бо биан ай пеш бинам бо.
Ирас нархш 3000 сомон бо савдош мекунем. Клиенте ки мақсад хардор боша. Бо савдош мекунем. О. Ана рафтем я бор. Астай тройка я. Тройка дорем. Мақсад состояниш созай мачалкош хишван. Ана нархш 2500 сомон бо савдош мекунем. Хоб ҳастай стенка барои та тараф шифонерай ҷои либосмонӣ байн стенка барои чойнак пиёламонӣ косамонӣ тари чизода размерашо медонад и размераш 280 размераш 280 ба 2 нархаш 1500 сомон бо ягон сумакшам арзон мекунем ана иш 1000 сомон 1000 сомон 1000 сомон иш 1000 сомон бо ягон сумагашам арзон мекунем мақсад иш 1500 сомон чордара мақсад созай шкаф дарунаш калонай кашкашак 4 та кашкашак дора боло 4 та тумачка ҳастай мақсад состояниш созай состояниш хушрӯй метавонам бо биёнай пеш бинам иш тройка ҳастай боз дивана мешава хеле хоб мекунад раскладной хоб мекунад мақсад ин нархаш 2500 ма бо савдош мекунем арзон карда метавонем мақсад одами харидор арзонтар мекунем метавонем и тоқае кресло тоқае и 250 сомон бо ягон сумакша арзон мекунем ишам тоқае кресло мақсад бо таксарича дора мақсад метавонӣ ки вақте ки чиркин шид кушода бо бушӯиш кариша мешава ана ин галок ҳастай дарозиш тариш 3 метр 70 сантиметрае итариш 2 метр нархиш 650 ӯ дар байни ё места мақсад ҳисоби ҷоти ки тангай калиш мондаги дар байни ё места состояниш беҳува истифода бурдаги камтара канатара нархиш 500 сомон бояд клиенти чӣ боша ягон сумакшам арзон и тюрмо 350 сомон бо арзонтараш мекунем состояниш созаш швой тоқа тюрмои хуб таброитко ҳастан ёра 50 сомонӣ мегем мақсад ториш мачалка заги аҷоиботай созаш состояниш мачалкашам 50 сомон калонтарай размериш камтарак ягонаш калонтара хуб ин кухни истеҳсоли полшаи сабират тоҷикистон ана размериш 260 2 метр 60 сантиметр ҳастай мақсад неҷаш ҷои моикашай моикамия я ҷои моикашай ин нархиш 4500 сомон бо ягон сумакша мақсад клиенти чӣ боша арзон мекунем харидори амиқ боша арзонтараш мекунем на ҳастай бо инаҷа бо ҳам истеҳсоли полша дорем мақсад ана иш 240 бо барш як антресолга дора уҷада антресолиш ана и 240 ин нархиш ишам 4500 сомон метавонӣ набо иҷаш ҷои моикаша ҷашта моикаш меа мақсад моикаи нав мехарим мемониш ё наван на антресолиш иҷа мондаги як мақсад ям барямудам я ям барямудам я 240 мешава размериш 240 мешава ёш беван ёш канан ёш истифода бурдаги мақсад нархиш 1500 сомон моикашам қатиша размериш 260 манзилатон номератон акам хуб номерои мо 911 43 70 ҳастай ҷои мо бозори саховат кана бозори саховат ҳамиҷа ҳаста метавонанд тамошо карда омада боз аз наздик шинос шуда метавонанд ки бо истифода баранд гиранд истифода баранд раҳмати камол акам хуб саломат бошед дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат